Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. Хитоби ман ба тамоми таксиҳое ки граница меравед, оз граница Қазоқистон ҳушидаед. Хабари хуше барои моҷиро, одамое ки мерафтанд меомаданд. Таксиҳои муҳтарам, одамое ки бор мебарем, одам мебарем ба Тоҷикистон, ай дигар ҷоҳо занг назанед. Ман шуморо реклама намекунам. Барои чӣ? Барое ки пага як гапу чап мешавад, ягон пассажира ягон гапи шумо мегирезад, кати пассажир як гапу чапи зиёд мешавад, ман шуморо ёфта наметавонам. Барои ҳам вақт бародарое ки дар Нижний Новгород таксӣ мезанед, границаи Қазоқистон мебаред, мебиред одаморо, ё ки Тоҷикистон мебаред, мебиред. Мана любой тат через як братчика аста дар Нижний, через авай меёвед. Вай братчика короче Фирдавс ном дорад. Он Фирдавса занг мезанед, Фирдавс дар ман алоқа мебурояд. Агар Фирдавс гӯяд ки аке фахрида ҳамин номери ҳамин бародарамон реклама кун, ман кати шумо дар ин Нижний мебиём, дар пеши республика вом мехӯрам, мебинам шуморо киен чиен, ба ман шумо реклама мекунам. Бе сум. Фаҳмидед? Рекламаи таксии Қазоқистон ройгон мегӯянд ку бесплатно. Ба шарте ки шумо ҳамун пассажиротонро мегиред, дар ҳамин Нижний Новгород чанд суме ки маслиҳат кардед, ҳамун маслиҳат катӣ мебаред, мебиёред. Ранги яхе таксиҳое ки пеш кара буданд, дар Москва 8000 мегуфтанд, вақте ки граница мебурданд, мегуфтанд бо ина ҷада я зоғ да пул додан дар кор, я бини дрози дига да пул додан дар кор, я гӯзи дига да пул додан дар кор, я одами дига кашпалу кара хоҳад да я пул додан дар кор, ина шлагбанда пул додан дар кор, ина ишда як хурмо додан дар кор, ишда дута лимон, ишда ака як нони нонбой бирем, ишда як каш нос, ихелӣ нашавад. Ҳамин маслиҳата кардем конкретно дар ҳамин Нижний Новгород. Пули гуфтагитона дар ҳамин ҷош гирен, 100% нахи пешакӣ пула гирен, барен бародару апа хоҳарое ки граница гузаштананд, бо гирен биёрен, шуд саҳат саломат дар ҷошон супорен. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. Кадом бачаое ки границаро аҳкивен, таксӣ мезанед, дар ман алоқа буроед. Иншоалло ман дастгиритон мекунам. Дар ҳамаи видеом, дар аввали видео не, дар охири видео мегӯям ки барои Қазоқистон рафта ин номероза занг занед. Ободи сарбаланд бошед.